барои зиндагии хуб бояд хуб кор кард. барои маҳкам мондан рӯи пойҳои худ бисёр чизҳоро донистан лозим аст. Нигоштааст Максим Горкий. ба яке шумо бинандаҳои азизу арҷуманди телевизиони синамо дуруди самимӣ мегӯем. Шумо шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хиратро тамошо мекунед ва дар ин барнома суол барои дарёфти калима пешниҳод мешавад. чун бинандаҳои азиз, мо дар остонаи Наврӯзи дилафрӯз қарор дорем. Аз ин рӯ бештари суолҳои барномаи Мизони Хират дар саҳифаи имрӯза ба Наврӯз ва баҳори нозанин алоқаманд аст. имрӯз дар барномаи мо як гурӯҳи донишҷӯёни фаъол аз донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳ Темур иштирок менамоянд. ҳамаи шуморо ба барнома хайрамақдам мегӯем. хуш омадед. омадомади баҳор ва Наврӯзи дилафрӯз ба шумо муборак бошад. ба яке шумо сарбаландӣ пирӯзӣ хоҳонем. барномаи мо аз се давр иборат аст. даври аввали барнома даври интихобӣ аст. яъне дар ин давр мо се суол пешниҳод мекунем. нафароне ки бо истифода аз заковати худ ба суолҳо ҷавоби дуруст пешниҳод мекунанд, ба даври дуюмро хат мегиранд. дар даври дуюм ба се нафари интихобшуда се суолӣ пешниҳод мешавад ва нафаре ки ба даври ниҳоиро хат мегирад, дар даври ниҳоӣ ба ӯ 7 суол пешниҳод мешавад. албатта ба миқдори суолҳои дуруст ҷавоби дақиқ пешниҳод шуда ба ӯ тӯҳфа низ тақдим мешавад. суоли аввал, аниқтараш суоле ки мо бояд иштирокчии аввали барномаро интихоб кунем. саросима нашавед, фикр кунед ва албатта аз ҷониби ровӣ низ ба шумо кӯмакҳои зиёд карда мешавад. номи ҷонварест даранда аз ҷинси гурбаи ваҳшӣ ки гӯё доимо аз дунболи шер гашта ва боқимондаҳои шикори ӯро мехӯрдааст. номи гул ки дар фасли баҳор мешукуфад. калима аз 7 ҳарф иборат аст. калима аз 2 ҳисса иборат аст. яке ранг асту дигари узви инсону ҳайвонот. аз рӯи яке аз рангҳояш номи он ҷонварро чунин гузоштанд ва хусусан аҳли адаб дар гузашта онро дар эҷодашон истифода мебурданд. марҳамат. посухи ман чунин аст ки ин гул сиёҳгӯш аст. гули сиёҳгӯшёне. яъне ҷавоби шумо гули сиёҳгӯш аст. раманда дадонро ҳама бингарид, сиёҳгӯшу юз аз миён баргузид. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. мо иштирокчии аввали барномаро интихоб кардем. ин ғолибият муборак бошад. акнун суоли дуюм барои интихоби иштирокчии дуюми барнома пешниҳод мешавад. соҳиби Табрезӣ гуфта: аз қафас мурғ ба ҳар ҷо ки равад, он ҷо барояш чӣ аст? калима аз 6 ҳарф иборат аст. он ҷо барояш гулзор аст. ҷои хушбоду ҳаво. ҳатто ин калима номи китоби манзуми Саъдӣ аст. яъне он ҷо барояш бӯстон аст. пой дар занҷир пеши дӯстон, беҳ ки бо бегонагон дар бӯстон, гуфтааст Саъдӣ серозӣ ва албатта ҷавоб дуруст аст. суоли сеюм. тару тоза, сабзу хуррам бо тароват. калима аз 7 ҳарф иборат аст. маҷозан одами солиму шод, хушбахт, осудаҳолро мегӯянд. ҳамеша баҳор, зебоманзар, дар ҳоли рушду нумӯ. гуфтем калима аз 7 ҳарф иборат аст. калимаи мураккаб асту аз 2 ҳисса иборат аст.
ҳиссаи аввал як узви инсону ҳайвонро ифода мекунаду дигари рангро. он яке аз рангҳои чароғак аст. марҳамат. ҷавоби ман сарсабз аст. пухтагӣ хоҳӣ ба дарди бенавоӣ сабр кун. осмон сарсабз дорад меваҳои хомро. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. муборак бошад ин ғолибият. ҳамин тавр бинандаҳои азиз, дар даври интихобии барнома ба 3 суол 3 иштирокчии мо ҷавоби дуруст пешниҳод карданд ва акнун месазад мо бо 4 нафари дигар хайру хуш кунем. ба он хотир ки шумо ба суолҳои мо шояд аввалин шуда ҷавоб надодед ё шояд калимаҳо ба сари шумо наомад. хулоса бояд қоидаи барнома ҳамин аст ки шумо барномаро бояд тарк кунед. бори дигар изҳори сипос барои омаданҳоятон. хуш омадед. дӯстони азиз, шумо идомаи шоу барномаи интеллектуалии мизони хиратро тамошо доред ва даври аввали барнома ба анҷом расид. акнун мо қарор дорем дар даври дуюми барнома ва чуноне ки мебинед мо иштирокчиёни даври дуюми барномаро интихоб кардем. акнун пеш аз оне ки ба онҳо суол пешниҳод намоем, биёед бо онҳо шинос мешавем. марҳамат, худатонро шинос кунед. шуроҳматова шаҳноза ҳастам, донишҷӯи факултати механиконии кишоварзӣ, донишгоҳи аграрӣ ба номи Шамшёр Шотимов. бисёр хуб, марҳамат. шумо? мавлонов идрис ҳастам, донишҷӯи курси 3 факултаи агрономӣ, донишгоҳи аграрии ҷумҳурии тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур. бисёр хуб, марҳамат. шумо? донишҷӯи курси дуюм Назирзода Саида ҳастам аз факултати буғдорӣ ва биотехнологияи кишоварзӣ. саида, идрис ва шаҳноза 3 тан ҳастанд иштирокчиёни даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии мизони хират. ба ҳар сеи онҳо барор мехоҳем ва муваффақият ба ҳамаи шумо таманно дорем. даври дуюми барномаро оғоз мекунем. рафтем. суоли аввал ба иштирокчии якуми барнома, аниқтараш ба шаҳноза. бо диққат бошед. шаҳноза, дарахте ки гулҳояш ба ғоят сурх мешавад, онро чӣ мегӯянд? калима аз 7 ҳарф иборат аст. сурх, сурхи баландро ҳамчунин мегӯянд. бо истифода, яъне вақтро истифода намебаред. марҳамат. номи ин дарахт шафтолу мебошад ки гулҳояшон бениҳоят сурх мебошад. ман бори дигар суолро такрор мекунам ва пас он ба шумо вақт медиҳем. дарахте ки гулҳояш ба ғоят сурх мешавад, онро чӣ мегӯянд? калима аз 7 ҳарф иборат аст. сурх, сурхи баландро ҳамчунин мегӯянд. вақт рафт. марҳамат, ҷавоби ниҳоии шумо, шаҳноза. ба фикри ман ин шафтолу меистад. ман ҷавобамро алиш намекунам. яъне ҷавоби ягонаи шумо ин шафтолу аст? бале. абр омаду боз бар сари сабза гирист, бебодаи арғавон намешояд зист, гуфтааст хайён. ба фикратон ҷавоби суол чӣ буд? арғабон. ҷавоби дуруст ин арғувон буд. мутаассифона. хуб, суоли дуюм ба иштирокчии дуюми барнома ба Идрис пешниҳод мешавад. навъе аз ҳашароти сурхранги майда ки ба шакли тухм ва ба ҳаҷми донаи наск буда
аз он ранги сурхи баланд месозанд. калима аз 6 ҳарф иборат аст. ранги сурхи баландро низ чунин ифода мекунанд. айни ҳол ба он як пасванди иро ҳам илова мекунанд. гуфтем навъе аз ҳашароти сурхранги майда ки ба шакли тухм ва ба ҳаҷми донаи наск буда аз он ранги сурхи баланд месозанд. ранги сурхи баланд месозанд. калима аз 6 ҳарф иборат аст. ранги сурхи баландро чунин ифода мекунанд, яъне муродифи ранги сурхи баланд низ чунин будааст. айни ҳол ба он як пасванди иро ҳам илова мекунанд. ҳангоми гулдӯзӣ бонувон чунин риштаи ранги баланддоштаро чунин ном мебаранд. вақте гулдӯзӣ мекунанд ранги ҳамонро истифода мебаранд. бале. марҳамат, ҷавоби ниҳоии шумо. ман ба ин савол посух наметавонам рости гап. яъне ки ҷавоб надоред. надорем. харчанд наметавонам чида. ҳаво рӯи заминро шуд муарриз, ба софи оби дарё не ба қирмиз гуфтанд. қирмиз. бале, ҷавоби суол қирмиз. қирмиз буд, вале мутаассифона шумо ҷавоби дуруст пешниҳод карда натавонистед. акнун Саида гарди сиёҳранг ки аз хокаи қалъагӣ иборат аст ва онро барои зинат ё дору истифода мебаранд. калима аз 5 ҳарф иборат аст. дар шарқ ин чиз чун маводи табобатӣ истифода мешавад. вақтро истифода мебаред? ҷавоби ман ин яъне сурма бошад. ҷавоби ниҳоии шумо чӣ аст? сурма. то ба ҳар чашме зироҳат сурма бурд, чашми ман дорад ғуборе аз саво гуфтааст Мавлоно ҷомӣ. бале, ҷавоби аввал комилан дуруст аст. яъне ин калимаи сурма буд. ин ғолибият муборак бошад. суоли дуюм ба иштирокчии якуми барнома боз ба Шаҳноза. гуле хушрангу бӯй ва ин гулро дар замонҳои қадим аз Чин ба Ҳиндустон ва Машриқзамин оварданд ва онро дар асри 18 ба Аврупо бурданд. калима аз 6 ҳарф иборат аст. бутаи зебо навдаҳои рости аз 50 то 120 сантиметра ва баргҳои калони 10-15 сантиметраи паршакл дорад. гулҳои он калону зебо, хушбӯй ва рангоранг, гулобӣ, гулобии паст, сурх, сурхи равшан, зарди гуногунтобиш мешавад. яъне ҳалакай шумо ҷавоб доред? марҳамат. ба фикри ман ин гул гули садбарг мебошад. ҳамин қадре ки гуфтем, мисол рангҳое ки гуфтен ба ҳамин гул бисёр монандӣ мекунад. ҳолмон. ҷавоби ниҳоии шумо? ҳолмон аст. мутаассифона ин калима атргул буд. соли навбатӣ ба иштирокчии дуюми барнома боз ба Идрис пешниҳод мешавад. пеш аз оне ки шумо ба суолҳо ҷавоб медиҳед, хоҳиш мекардам ки шумо аввал сари суол каме андеша кунед. дар калила ва димна омадааст: гарчу наргис нести шуху чулола тирадил, пас дурӯю даҳзамон ҳамчун гули чӣ мабош гуфтанд. калима аз 6 ҳарф иборат аст.
гулест пиёзбех ки баргҳояш борику баланд буда гулҳои рангоранги зебо дорад. номи зане ҷодугар дар турони қадим. вақт рафт. дар Турона ҷавоби ниҳоии шумо. марҳамат. Савсан. ҷавоби шумо савсан аст. бале. пас биё як кафкӯӣ мекунем. ҷавоб комилан дуруст аст. аз забони савсани озодам омад ба гӯш. кан дар ин дайри кӯҳан кори сабукборон хуш аст гуфтааст ҳофизи шерозӣ. ва ҷавоби шумо комилан дуруст буд. муборак бошад ин ғолибият. ва акнун боз суоли дуюм ба иштирокчии сеюми барнома ба Саида Бону. бо диққат бошед Саида. навъе аз растании обӣ, баргҳояш калон, гулаш сафед ё зардранг, бо баромадани офтоб аз об сар бурун меоварад ва баробари фуруравии офтоб дар об фурӯ меравад. калима аз 7 ҳарф иборат аст. савсани обӣ, гули ошиқпечон мегӯянд боз. навъе аз гули ошиқпечон ки ба дарахт часпида онро нобуд мекунад. акнун шумо бигӯед ки ин кадом калима аст. гуфтем калима аз 7 ҳарф иборат аст. марҳамат Саида Бону. гули нилуфар бошад. нилуфари ҷавоби ниҳоии шумо аст. бале. шояд ягон варианти Не. дигар пешниҳод мекунед. ин ҷавоби ниҳоии ман аст. яъне шумо ҷавобатонро иваз намекунед. ҳоло ҳам имконият доред. ман намехоҳам иваз кардан. яъне намехоҳед. бале. то навбаҳор сабз бувад осмон кабуд, то лола соя ҷӯяду нилуфар офтоб. ҷавоб комилан дуруст аст. комилан дуруст аст бинандои азиз. валакай Саида Бону 2 ғолибият дорад. суоли сеюм ба иштирокчии якуми барнома ба Шаҳноза Бону. чӯб, таёқ, калтак калима аз 6 ҳарф иборат аст. оташзана санги сахте ки аз он оташ ҳосил мекунанд. раъду барқ сулфаҳмо аст. чӯб, таёқ, калтак барамад. чашмоқ. чашмоқ. ин ҳам санг аст, ҳам чашмоқак аст. шумо шояд Чахмоқ. чахмоқро дар назар доред. чахмоқ аст ба фикр. чахмоқ. бале. бисёр аҷоиб. аҷоиб. яъне мо ин калимаро ҷавоби ягонаи шумо қабул кунем. тамом акнун. бале. бубинед, ин суоли охирине аст ба шумо ки агар шумо ҷавоби дуруст пешниҳод кунед, шояд дар барнома боқӣ монед. агар не, пас аз барнома. ҷавоби ман ҳамин аст. яъне ҷавоби шумо чи аст? чашмоқ. чашмоқ. чахмоқ. чахмоқ. чах моқ. моқа шуд аз дасти айём чақмоқ танд, харидори оташ кунад санги санг гуфтааст Саидо. ва ҷавоб комилан дуруст аст. яъне ҷавоб чақмоқ буд ё ба истилоҳ чахмоқ.
бале, дуруст аст. соли сеюм ба иштирокчии дуюми барнома аниқтараш ба Идрис. моҳи ҳафтуми тақвими қадимии сурёнӣ ки тақрибан ба моҳи апрел баробар аст ва аз рӯи ривоят гӯё қатраҳои борони ин моҳ дар даруни садаф марворид пайдо мешудааст. калима аз 6 ҳарф иборат аст. калима яке номи асбоби мусиқӣ асту маънои дуюмаш монанд будан аст. ягон кӯмак дигар нест. қатраҳои борон. қатраҳои борон. шумо каме диққат кунед ба қатраҳои борон, аниқтараш ба ҳамин суол каме диққат кунед. қатраҳои борон. бале, калима яке номи асбоби мусиқӣ асту маънои дуюмаш монанд будан, яъне шабеҳият. саршави ҳарвашруно мегӯ нақл. медонед чӣ Идрис? агар шумо ба ин суол ҷавоби дуруст пешниҳод кунед ва агар Саидабону ба суоли сеюм ҷавоби дуруст пешниҳод накунад, яъне дар ин ҷо ба як андоза муборизаи ҳар дуи шумо мешавад. аз ин рӯ ба фикрам кӯмаке аз ин бештар намешавад ва агар мо ин кӯмакро ба шумо кунем ҳамин қадар мешавад. дигар шумо фурсати фикр кардан надоред. Идрис тандурак мезанад ку, тандурак чароғак. раъду барқ, яъне раъду барқ. онро ба як маравад гуфтем мо ҳамин тандураку чароғак мегӯем. вақте ки мисол борон занад, пеш аз ҳамон як чӣ хел гӯям, раъду барқ ба миён меояд. он боронро борони раъду барқ мегӯем? не, мавсимӣ мегӯем. яъне дар мавсими баҳор аст ку. яъне ҷавоби ниҳоии шумо ин раъду барқ аст? тандуру чароғак гуфтем? бале, тандурак. ба так жола мерехт бар кӯҳу дашт, ту гуфтӣ магар абри найсон гузашт. борони найсон мегӯянд дар ва мутаассифона шумо ба ин суол ҷавоб дода натавонистед. ин калима чӣ буд? найсон. бале, найсон буд. бокене суоли охирин ба иштирокчии сеюми барнома ба Саида. гулбутаи дорои хушагули муаттар ки бо рангҳои сурх, сафед, зард ва бунафш дар аввали баҳор мешукуфад. калима аз 2 ҳарф иборат будааст. ин шакли кӯтоҳшудаи номи як намуди гул аст ки баҳорон мешукуфад. агар ба он чанд ҳарфи дигар илова кунем, номи зебои духтарона мешавад. акнун дигаш ки ин кадом калима аст? марамад ҷавоби ниҳоии шумо Саидабону? шояд ҷавоби ин савол бу бошад. бу? бале. бисёр аҷоиб. ин чӣ гуна гулбута будааст? чӣ тавре ки шумо гуфтед агар ба он яъне чанд ҳарфи дигар илова кунем, бунафша ҳам номи духтар аст ва ман фикр кардам ки ин бу аст. яъне бу? бале. ҷавоби ниҳоии шумо бу аст? бале. баҳри такбир масеҳои хушнафас куҷост? равғани ёсу кафи ҳазрати Илёс куҷост будааст? яъне калима чӣ буд? Илёс. ёс? бале. гули ёс будӣ? ёс. баъди борон гули ёс як сабад чида биёр мегӯям баъзан вақт. ва ба ин агар чанд ҳарфи дигар илова кунем чӣ мешавад? чӣ гуна номи духтар? ёсуман, ёсамин, бисёр номҳои зебои духтарона мешавад, писарона не албатта.
вале ба ҳар ҳол шумо тавонистед ба ду суоли даври дуюми барнома ҷавоби бисёр ҳам дурусту дақиқ пешниҳод кунед ва ҳамин тавр шумо иштирокчии даври ниҳоии шоу барномаи интеллектуалии мизони хирад мегардед. пас як кафкӯбӣ мекунем. хуб бинандаҳои азиз, даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии мизони хирад ба анҷом расид. чуноне ки мебинед, аз се нафаре ки айни замон дар студияи мо ҳастанд, Саида Бону ба даври ниҳоӣ рохат гирифт. ҳам ба Идрис ва ҳам ба Шаҳноза Бону изҳори сипос мекунем барои он ки дар ин бахш бисёрам фаъол буданд, андешаҳои фарогир гуфтанд, ба чанд суоли барномаи мо ҷавобҳои дурусту дақиқ пешниҳод карданд. вале чӣ кунем ки қоидаи барномаи мо низ ҳамин аст ва бояд як нафар ба даври ниҳоӣ рохат бигирад ва ҷиҳати иштироки бисёрам фаъол дар барномаи мизони хирад ба ҳардуи шумо ду китоб аз тарафи донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур тақдим мешавад. ҳамин тавр дӯстони азиз, Саидабону иштирокчии даври ниҳоии барнома шуд ва пеш аз оне ки Идрис ва Шаҳнозабону барномаи моро тарк мекунанд, мехоҳам андешаҳои шуморо оид ба барнома бифаҳмам. яъне имрӯз ба фикри шумо чӣ гуна бозӣ буд ва аз нуқтаи назари шумо то кадом андоза бозии мо имрӯз ҷолиб ва шавқовар сурат гирифт? Марамат. бозии мо бениҳоят хуб буд ва ин бозии мо асос мантиқӣ бозии зеҳнӣ буд. зеҳнӣ буд асос ки гирем ин бозӣ ва мо бениҳоят хурсандем аз чунин бозиҳо. шумо худатонро дар байни ду гулдухтар чӣ хел тасаввур кардед дар ҳамин ман худамро дар байни ин ду гулдухтар чӣ хел гӯям, як хел камтарак шарм омади. рости гап камтарак дар ҳоли идрисӣ набудам. бале, дар ҳоли идрисӣ набудам ва дар дигар ҳолат будам. рости гап каме ҳаяҷонӣ будед? бале бале, камтар. вале ба ҳар ҳол шумо иштироки хеле хуб кардед. Шаҳнозабону бисёр зуд ба суолҳо ҷавоб додед. мехостам ман ҳамин сабаби ҳамин зуд ҷавоб доданатонро бифаҳмам. яъне чаро шумо вақтро истифода набурдед? шояд то андозае ба суол диққат надодед? намедонам асосан неки ҳамин шумо ки гуфтен ки дар бораи гул равадагар гуфтен рангу сабзу сурхам хеле бо аз 6 ҳарф иборат буданаш, ман гумон кардам ки ин садбарг аст ки бӯи хуш дорад ва ба ҳамагон мисол писанд аст. алахусус ба занҳо? албатта. ва ман намедонам характеран ё ин ки чиз мо ҳам хеле тезтар ҷавоб додем ва ман ҳеҷ чиз зиқ нестам, зеро ки иштироки ман дар ин барнома ба ман як худаш муваффақият буд ва ман хурсандам ва ба ҳамагон тавсия медиҳам ки баробари хондани китобҳои илмӣ инчунин бояд ба пур кардани сканворд машғул шаванд, зеро ки ин барномаи мо ба тариқи сканворд гузашт ва ман хеле дарс ибрат гирифтам ки якумин дараҷа бояд сарусима нашавам ва дуюмин дараҷа бояд сканворд пур кунам. яъне агар як ҳарфро хато кунем, пас сканворд хато мешавад. бале. вале ба ҳар ҳол шумо иштироки хеле хуб доштед. муҳим аз ҳама ин муваффақияти шумо буд ки ба даври дуюм рохат гирифтед ва барои иштирок ба ҳардуи шумо изҳори сипос мекунем ва акнун бо сарбаландӣ метавонед барномаи моро тарк кунед. хуш омадед бори дигар. шумо даври ниҳоии шоу барномаи интеллектуалии мизони хирадро тамошо доред, бинандаҳои азиз, ва дар даври ниҳоии барнома аз 7 нафаре ки ба барнома омада буданд, танҳо Саида Назирзода, донишҷӯи курси дуюми донишгоҳи аграрии Тоҷикистон, дар барнома боқӣ монд ва дар ин бахш ба Саидабону 7 суол пешниҳод мегардад ва албатта ба миқдори суолҳои ҷавоби дуруст пешниҳод шуда шуморо тӯҳфа низ интизор аст. муҳимтар аз ҳама саросима нашавед ва ба суолҳо ҷавоби дурусту дақиқ пешниҳод кунед. Саидабону, чӣ гуфтед? биёед оғоз мекунем. суоли аввал: гуногун шакл
алвон, рангоранг, мунаққаш, як нав гул ки ранги бисёр дорад. ранги гуногун ки ба сайёраҳо нисбат дода мешавад. сиёҳ, зуҳал, ҷигарӣ, муштарӣ, сурх, мирих, зард, офтоб, сафед, зуҳал, кабуд, уторид, сабз, моҳ. калима аз 8 ҳарф иборат аст. марҳамат, ҷавоби шумо Саидабону? авранҷ бошад. авранҷ? авранг шуд, а? авранҷ шояд. хулосаи ниҳоӣ ҷавоби шумо? ҳафтранг бошад. ҳафтранг? бале. ҳафтранг ба фикратон номи чӣ гуна гул будааст? ба фикри ман танҳо ҳамин омад ки ҳафтранг аст. яъне дар як гул шумо ҳамаи ҳамин рангҳоро дида метавонед? бале. хуб, ҷавоби ниҳоии шумо? ҳафтранг. ҳафтранг, аҷиб. ҳазорон сифат гул дамида зи санг, зи садбаргу дурӯй ваз ҳафтранг. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. ҷавоби аввалро Саидабону бисёр дуруст пешниҳод кард. ва акнун мегузарем ба суоли дуюм. чун шумо дар факултаи боғдорӣ мехонед, ба фикрам ин чизор барои шумо каме осон ҳам ҳаст. навъи гиёҳест, шояд шунида бошед, навъи гиёҳест ки дар биёбон ва ҷойҳои гарм вомехӯрад ва гулу реша надорад ва чун собун дар шустушӯй истифода мешудааст. яъне ӯро ҳамчун собун низ ба кор мебурданд ва барои ман бисёр аҷиб аст ки ин калима чӣ бошад акнун. аз 4 ҳарф иборат будааст. вақт рафт. ҷавоб доред? рости ба ин савол ман ҷавоб надорам, вале шояд пудинаи боғӣ бошад, барои чӣ ки боғӣ танҳо гиёҳ ки гуфтед. бале, бисёр дар фикри ман занҳо боғӣ омад. пудинаро, яъне боғӣ пудинаро ҳамчун собун истифода мебаранд? намедонам, вале ба фикри ман танҳо ҳамин омад. мутаассифона ин пудинаи боғӣ набуд. эмин бизи акнун ки бишустам, даст аз ту ба ушнону танаш ту гуфтааст шаҳидӣ. ҷавоби суол ушна буд. ушна. шояд бори аввал шунидед, а? бале, бисёр аҷиб барои буд. он ки ин гиёҳ яъне барои шустушӯ лозим будааст, ман бори аввал фаҳмидам. барои ҳамин ҳайрон шудам камтар. хуб, акнун коре мекунед ки дигар ба ҷои собун ушнаро истифода мебаред, а? шояд. суоли сеюм пешниҳод мешавад. гиёҳи пиёзбехи савсанбарг ки гулаш хушбу ва ҳалқа ҳалқа буда ба зулфи маъшуқа ташбеҳ мешавад. бисёр аҷиб, ба зулфи маъшуқа. киноя аз зулф калима аз 6 ҳарф иборат аст. ҳарфи а илова шавад, хушаи гандумро мегӯянд ё бурҷи шашумро. сумбул бошад. сумбула. ин ки калима аз 6 ҳарф. гуфтем калима аз 6 ҳарф иборат аст. сумбул. ҷавоби ман сумбул аст. ҷавоби шумо сумбул. бале. шояд ҷавобро иваз мекунед.
не ҳамин ҷавоби ман аниқ аст ва ин ҷавоб сумбул ҷавоби ягонаи ман. чӣ кунем ки воқеан ҷавоб комилан дуруст аст. зиҳи фусуда ҷамоли ту зебу ороро шикаста сумбули зулфи ту мушки сороро гуфтааст рӯдакӣ ва ҷавоб дуруст аст. яъне аз 3 суоле ки пешниҳод шуд ба Саида Бону ба 2 то ҷавоби дуруст пешниҳод кард ва мегузарем ба суоли 4-уми барнома. гиёҳи хушбӯи бӯиданӣ ва хӯрданӣ нозбӯ сипарғам шароби соф хушбӯи сабзранг. калима аз 6 ҳарф иборат аст. хушбӯи сабзранг бисёр дар байни мардум ҳамин калима. ба ин савол ман ҷавоб дорам. аз вақт ҳам истифода намекунам. марҳамат. яъне ҷавоб пудина аст. пудина? бале пудина. яъне ҷавоби ниҳоии шумо чӣ аст? пудина. аз вақт кор намегиред ҳамин тавр. эй сабогар ба ҷавонони чаман боз расӣ хизмати мо бирасон сарви гулу райҳонро гуфтааст хоҷа ҳофиз. мутаассифона хоҷа ҳофиз пудина нагуфтааст дар ин ғазал. ин калима райҳон буд. вале шумо на вақтро истифода бурдед на фикр кардед Саида Бону. вале ҳеҷ гап не. 2 мағлубият 2 ғолибият доред. шумо аз намудҳои варзиш огоҳ ҳастед? на он қадар. яъне ба ягон варзиш машғул нестед? ба варзиш яъне худ ба давидан бисёртар машғул мешавам. танҳо ба давидан ва каме ҳам бошад турник. чунки мегӯянд барои қадду қомат низ барои яъне то об додани бадан низ ин ба худи саломатии инсон яъне фоидаовар аст. ман танҳо ба ин 2 намуди варзиш машғул мешавам бисёртар. агар махфӣ набошад шумо чанд турник мезанед? рости аввал дар давраҳои мактабӣ то 10 то мезадам. аммо ҳоло то 5 то ҳар хел 5 то 4 то ҳамин хел. ҳоло на он қадар яъне чӣ тавре ки дар давраҳои мактабӣ будам ҳоло на он қадар маҳорат дорам. яъне сину сол бузургтар ки шуд боз аз варзиш дуртар шудем. пас суол алоқаманд аст ба варзиш. бо диққат бошед. ин калимаи мураккаб буда аз 2 калимаи сода ва пасванди и иборат аст. калима аз 11 ҳарф иборат аст. қисми аввал маънии сангинӣ гарониро ифода мекунад. қисми дуюми калима маънои бардоштани ягон гарониро мекунад. бояд зикр кард ки дар ин намуди варзиш ҳар як варзишгар дар алоҳидагӣ қувваташро нишон медиҳад. ба ин намуди варзиш имрӯз бонувон ҳам машғул мешаванд. яъне варзише будааст ки касе туро кӯмак намекунад. яъне дар ҳамон ҷо ба қавле худат ҳастию майдон аст. тамом дигар. бонувон низ дар ин бале бонувон хусусан таи 10 солаи охир бисёр бонувон ба ҳамин навъи варзиш рӯй оварданд. вазнбардорӣ бошад. вазнбардорӣ? бале. чӣ хел вазнбардорӣ ба фикри шумо? калима яъне чӣ тавре ки гуфтед яъне турник ҳам ҳаст. шояд ин вазнбардорӣ бошад. боз чӣ вариант пешниҳод мекунед? хулоса шумо аз вақт кор мегиред ё на? бале. марҳамат ҷавоби шумо? рости ман ҳамин қадар фикр кардам вале ягон ҷавоб ба ғайр аз ин наёфтам ва ҷавоби ман вазнбардорӣ мебошад. чӣ кор кунем? шумо дигар вариант надоред? не.
вазнбардорӣ тамом ва салом. бале. пас биёед каф мекунем. воқеан ин варзиши вазнбардорӣ буд. аллакай се посухи бисёр ҳам дурусту дақиқ. муборак бошад ин ғолибият. суоли шашум. фикри ногаҳонии закитаъбона. калима аз 6 ҳарф иборат аст. сухани ҳозирҷавобонаи шавқангезе ки иттифоқан ва якбора гуфта мешавад. шеъри ҳозирҷавобонаи ғайри чашмдошт. яъне тасаввур кунед ки нафарони ҳозирҷавоб бисёр ҳамин чизо истифода мекунанд ва ғайри чашмдошт масалан ҳамонро мегӯянд ва бисёр дилчасп ва шавқовар мебарояд ҳамин чиз. чанд калима? чанд ҳарф? яъне калима аз 6 ҳарф иборат аст ва кӯмаки дигар ин ки онро имрӯз 2 нафар иҷро мекунанд. марҳамат саидавоно, ҷавоби шумо? яъне 2 нафар онро иҷро мекардагӣ ин бадеҳа мебошад. шояд бадеҳа бошад. шумо ҳоло ҳам имконият доред ки як бор фикр кунед. тарона. тарона ва бадеҳа кадомашро интихоб мекунед? тарона. тарон яъне ки тарона ҳамин тавр? бале. тарона. мутаассифона ҷавоби дуруст ин бадеҳа буд. яъне шумо ҷавоби дурустро ёфта будед вале аз ҷавоби худ рӯ гардондед. боки не? оби муаттари як нав гули садбарг ки ба воситаи анбиқ ҳосил мекунанд. калима аз 5 ҳарф иборат аст. он ҳамчун атриёт ва давои қуввати дил даъфкунандаи хафақон моли хулиё истифода мешавад. киноя аз шароб май аст. калима гуфтем аз 5 ҳарф иборат аст. аз вақт истифода мебарам. вақти шумо ба анҷом расид саида боно. марҳамат, ҷавоби ниҳоии шумо акнун. яъне ҷавоби ман гулоб. чӣ хел гулоб ба фикри шумо? ба фикри ман танҳо ҳамин омад. яъне вақте ки гуфтед гули садбаргу ин нӯш боз яъне маю ин ман дар фикри ман танҳо ҳамин гулоб омад. ба рӯи мо зана соғар гулобе ки хоболудаи мей бахти бедор гуфтааст ҳофизи шерозӣ ва ҷавоб комилан дуруст аст. бале. воқеанам саидабону тавонист дар бахши ниҳоии барнома ба 4 суоли мо ҷавоби дурусту дақиқ пешниҳод кунад ва ин тавоноӣ ба ҳар кас ҳам муяссар намешавад ва дар ин барнома ҷиҳати иштироки фаъол ва хеле ҳам намунавӣ дар бахши ниҳоии барнома ба шумо аз тарафи донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур 2 тӯҳфаи ифтихорӣ тақдим мешавад. яке китоб ва дигаре як тӯҳфаи хоксорона. фикр мекунам ин тӯҳфаҳо дар зиндагӣ барои шумо судманд хоҳад буд. дӯстони азиз, шумо шоу барномаи интеллектуалии мизони хиратро тамошо доред ва чуноне ки мебинед ғолиби даври ниҳоии шоу барномаи интеллектуалии мизони хират Назирзода Саида интихоб шуданд ва мо ин ғолибиятро ба шумо муборак мегӯем. воқеан ҳам иштироки шумо хеле фаъол ва намунавӣ буд ва мехостам андешаҳои шуморо доир ба барнома бифаҳмем. марҳамат.
ман миннатдории худро ба ин телевизиони синемо мерасонам ва хушбахт ҳастам ки дар чунин хел барномаҳо иштирок кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам ва ман тамоми мардуми Тоҷикистонро бо фарорасии Наврӯзи ҷаҳонӣ ҳамаи онҳоро табрику муборакбод мегӯям ва ба ҳар яки онҳо сиҳатию саломатӣ ва сарбаландӣ хоҳонам ва мехоҳам ки 4 мисра шеър бигӯям. марҳамат. наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад, мурғони ҳаво ҷумла бикарданд парвоз, мурғи дили ман аз қафаси танг баромад. бори дигар наврӯз ва баҳори нозанин ба шумо фархунда бошад. хуш омадед Саида-бону. пеш аз оне ки бинандаҳои азиз барномаро ба анҷом бирасонем, ба ҳамаи шумо як суол пешниҳод мекунем. дарахти чормағзи ҳиндӣ ки ба дарахти хурмо монанд аст, меваи ин дарахт гирду калон буда пӯчоқи ғафсе дорад ва даруни он обе ҳаст ки мисли шир ва ширин аст. ҷавзи ҳиндӣ какос. калима аз 6 ҳарф иборат аст. нафароне ки аввалин шуда ҷавоби суолро хаттӣ ба муассисаи давлатии телевизиони синамо пешниҳод мекунанд, онҳоро тӯҳфа интизор аст. инҷо бошад шоу барномаи интеллектуалии мизони хират ба анҷом мерасад. ба ҳамаи шумо пирӯзӣ, сарбаландӣ ва дониши фаровонро таманно дорем. то дидори баъдӣ, хайр.